бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил бори дигар ба ҳамаи шумо дуруд мегӯем. Он нафароне ки барномаи бетанаффусро мустақиман пайгирӣ доред аз мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадо. чун шоми гузашта дар саҳифаҳои иҷтимоии радиои ҳамсадо дар Инстаграм, Фейсбук ва ғайра хабар дода будем, мо имрӯз чунамишагӣ дар доираи барномаи бетанаффус меҳмон дорем. Яке аз санъаткори ҷавон, яке аз чеҳраи шинохтаи соҳаи ровигӣ, яъне шоумени шинохта, соҳибкори ҷавон, чеҳраи ширкати алоқаи мобилии Анор Муборис Усмонов. Хушомадед мегӯем шуморо ба радиои ҳамсадо. ташаккури зиёд, сипос Зарнигор, сипос барои шунавандагон. Ман бисёр шод ҳастам ки мо бори аввал тавассути ин барномаи шумо ин вохӯриро, ин дидорро бо мухлисон баргузор намудем ва имрӯз бисёр шод ҳастам. Ман бори аввал дар радиои ҳамсадо ва сипос мегӯям барои муассиси ин радио Комил Сафаров ки бисёр як муҳити хуб, бисёр як муҳити замонавӣ барои баргузории эфир ва умуман радио таъсис ташаббус гирифтанд ва ташкил намуданд. Сипос ҳама чи беҳтарин, таби мо беҳтарин. Ман фикр мекунам ки таби шунавандагон ва тамошобинон ҳам хуб хоҳад шуд. ташаккури зиёд. мо хушҳолем ки шумо нахустин маротиба ва аз оғози барнома таъссуротҳои нек доред. умедворам як суҳбати самимӣ хоҳем дошт ҳамроҳи шумо ва дар ҳақиқат дар эфири имрӯзаи мо нахустин маротиба ва дар барномаи бетанаффус махсусан нахустин маротиба Муборис Усмонов қарор доранд. азизони дил, шумо метавонед ки анамин саволҳои худро вобаста ба кор, фаъолияти махсусан эҷодӣ равон кунед ба саҳифаи телеграмии радиои ҳамсадо 38 ва мо аз шумо пурсон мешавем. бо варзиш машғул мешавед? Кам рости гап ҳозиро кам, аз сабаби оне ки инам як баҳонаю, лекин аз сабаби оне ки бисёр реҷаи мураккаби корӣ дорам, барое ки як рӯз дар Хужанд, як рӯз дар Душанбе, як рӯз дар Москва, як рӯз дар ягон ҷойи дигар. Аз ҳамин лиҳоз бисёрам вақтам намешаваду ва имкониятам нашуда истодааст. Лекин рости гапро гӯям, як ҳар сол мешавад ки барои ман туҳфа мебиёранд аз толорҳои варзишӣ, абонементи яксола ё дигару дигар. Ҳамаи он дар хона истодааст ва мутаассифона шояд дар як сол ҳозиро кам меравам, лекин кӯшиш мекунам ки як маротиба ду маротиба мерам, вале ин кам аст. Лекин инро ислоҳ кардан лозим. бале, ман фикр мекунам барои солимӣ, барои ҷавонӣ ин муҳим аст. Муборис хатмкардаи Донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон, сиёсатшинос, аммо имрӯз шоумен ва санъаткори муваффақ. Муборис, дар ҳақиқат мехостед ки сиёсатшинос шавед ё мехостед ки танҳо соҳиби диплом бошед? Ин интихоби ман нест, ин интихоби падарам буд. Ман аз аввал мехостам ки ё актёр шавам, ё сароянда шавам, вале ин интихоби ман набуд ва мо гапи падарро рад накардем ва дохил шудем, хатм кардем донишгоҳи миллиро бо ихтисоси сиёсатшинос ва яке аз давраҳои хубам буд давраи донишҷӯӣ. Ташаккур мегӯям барои тамоми муаллимоне ки дар кафедраи сиёсатшиносӣ буданд ва даруман дар донишгоҳи миллӣ. хуб, агар умуман дар оянда чӣ фикр мекунед? Ҳамин дипломи шумо кор медода бошад, кор мекарда бошед? Бале, дипломи аллакай кор медиҳад, зеро ки коре ки мо мекунем, ман мекунам, шумо мекунед ва дилхон нафарон ин бевосита пайвастагӣ дорад бо он чизе ки мо дар таҳсил хонда будем ва ин ҳамаш имрӯзҳо фоида мебиёрад. аз фонди луғавӣ сар карда то донишҳо дар ҳама яъне ки фанҳое ки ҳастанд, хоҳ ин социология бошад, хоҳ политология бошад, хоҳ дигару дигар. саволе пешниҳод шудааст дар саҳифаи телеграм. менависанд ба мо мижгона, мегӯянд ассалому алайкум Муборис, хушомадед. ман мухлиси шумо, таронаи меравиро дӯст медорам ва мегӯянд ки аввалин коре ки дар Душанбе омадед оғоз кардед барои беҳтар намудани сатҳи зиндагӣ. соҳибкории шумо аз чӣ оғоз ёфтааст? мегӯянд аслан ман мехостам як савол диҳам ва баъдан ба ин саволам ҷавоб пешниҳод. агар аҳамият диҳем, дар саҳифаи инстаграмӣ бисёр ҳунармандон, чеҳрои шинохта ба ғайр аз он ки онҳо шоумен ҳастанд, ровӣ ҳастанд ё сароянда ҳастанд, боз дард шудааст дар яъне нохунак продюсер. ҳамин ба кадом маъни аст? киро мекунанд продюсерӣ? ва умуман чун мижгона гуфтанд соҳибкории шумо аз чӣ оғоз шудааст? аввалин коре ки дар Душанбе машғул шудед? маромад. Ман
чӣ гуне ки продюсерро дар назар дорад ягон старояндаро машҳур накардам ё ягон нафари дигарро шояд агар дар вақташ тавониста бошем ба ягон нафар кӯмак кардем. Ино фаҳмидан нафаҳмиданам ин чиз муҳим нест. Ман продюсери худам пеш ҳастам ва асоси соҳибкории ман ин мо пештар мо помидор мефурӯхтем. Яке аз дар он вақт бизнесҳои муваффақи мо буд ва мо бисёр пули калонам ба даст овардем тавассути ин кор. Дар бозори Шоҳмансур Собиқ Зелёный мо дар он ҷо помидор мефурӯхтем. Мо аптавик будем ба қавле ки мегӯянд. Барои ҳамин бисёр бизнеси хубам буд. ҳозирам агар имкониятам шавад мехоҳам кунам, лекин аз лиҳози оне ки машҳур шудаем камтар инсонҳо шояд ба ин чиз дигар нигоҳ кунанд, вале тиҷорат мекунем. Тиҷорат ҳама чизи хуб аст, зеро маблағи коре ки масалан тиҷорат мебарад ин тамоман дигар хел аст. хуб, ҳамон нафароне ки тиҷоратро соҳибкорони муваффақе ки дар кишвар дар хориҷ ҳастанд аз кӯчактарин воқеан чизҳо оғоз мекунанд. Ҳамон замонаш шумо фикр накардед ки аз ҳамин даромадҳои кӯчак аллакай як тиҷорати калони худро созед, давом диҳед? Ман доим ягон намуди тиҷорат доштам дар тамоми давоми фаъолияти зиндагиам. Ман доим ягон намуди тиҷорате ҳаст ки ман мекунам ё дорам ин тиҷоратро ва бевосита ман оли ровии машҳурам набудам, шояд сарондаи машҳурам набудам, лекин ман мошини хуб доштам, хонаи хуб доштам, дигару чизҳое ки фикр мекунам барои инсон, бале барои синни соли ман шояд ҳам ҳатто барвақтам буд. Барои ҳамин ҳозирам тиҷорат дорем ва хуб аст ҳамаш. беҳтарин. Яке аз лоиҳаҳои муваффақи телевизиони Тоҷикистон ки онро шумо пешбарӣ мекардед бо ном Имшаб, замоне як бора ногаҳонӣ қатъ шуд ва сабаб дар чӣ буд ҳамон замон қатъ шудани он ва ҳамчунин муҳитро дар он ҷо муҳитро дар телевизион. Ман барои телевизион сараввал раҳмат мегӯям, зеро ки телевизион яке аз ҷойҳое буд ки воқеан маро бисёр машҳур карда буд, ҳамчун ровӣ, ҳамчун шоумен ва инро ҳеҷ гоҳ бояд фаромӯш накунем. Ман барои он нафароне ки дар айни ташаккулёбии ман махсусан ҳамчун ровӣ дар телевизион кӯмак карда буданд, ман сипоси бепоёни худро мерасонам. Ва телевизион вақте ки мо тасаввур кунед, бори аввал вақте ки барнома Имшаб баромад, рӯзи шанбе мебаромад бегоҳӣ, вақте ман субҳ ба кӯча баромадам, аллакай ҳама маро мешинохтанд. Ин як эҳсосоте буд ки ман эҳсосоти дигар. Ҳозир дар ин чиз ягон чизи ҳайратовар нест, вале он вақт ин чиз барои ҳамин қувваи телевизион воқеан беҳтарин аст. Лекин ман шахсан худам аз кадом сабаб рафтам, аз он сабабе ки мо хостем ки як продакшни мустақил шавем ва масалан редактурае ки мегӯем ку муҳарриру дигару телевизион аст, яъне ки як вобастагиам ҳаст аз муҳаррирон, аз оне ки масалан чӣ гӯям киро даъват мекунӣ, киро не, вале мо хостем як продакшни мустақил шавем ва бори аввал мо якумин барномаам шудем ки дар интернет барномаи Имшабро интишор кардем ва баъд аз мо бисёри нафаронам ба интернет суҳбату интервю гирифтанро оғоз кардем ва бисёрам хуб аст ки боз як чиз дигаре нишон додем ва бисёр нафарон такрор карданд. Сабаби асосиш мустақил шудан буд, яъне аз ягон кас аз ягон чиз вобастагӣ надоштан ва кӯшиш кардан ки як контенте кунем ки барои тамошобинон шавқовар бошад, ҷолиб бошад. Бале, хуб, нобаст аз оне ки имрӯз дар консертҳо чорабиниҳои сатҳи давлатӣ ҳамчун ҳунарманд баромад мекунед, лекин дар маросимҳо низ ба ҳайси шоумен, яъне ровӣ баромад доред. ҳоло ҳам дар дил ҳаст хоҳише ки мехостед ки масалан дар ягон телевизион лоиҳаи худро дошта бошед ки гоҳу гоҳе ба намоиш барояд? Бале. Барои чӣ не? Телевизион ин як ҳавои муҳити дигари худа дорад ки ин чиза ба ягон интернету ба ягон чиз дигар гуфта намешавад ва она эҳсос кардаам намешавад. Барои ҳамин агар ягон пешниҳоди хуб шаваду яъне ки шартҳое ки онҳо мегузоранд бо фикрҳои мо мувофиқ ояд, барои чӣ не? Пеш мебурдед? Бале. Барои чӣ не? Дар як ҳафта як маротиба, барои чӣ не?
муборис дар саҳифаи инстаграмӣ мо мушоҳида намудем ки ба ғайр аз суратҳо ва роликҳои тарғиботӣ яъне рекламавӣ дигар ҳама нашрҳое ки вобаста ба эҷодиёти худи шумо аст вобаста ба аксҳои шахсии шумо аст бо забони русӣ нашр мешаванд. Сабаб дар чист? сабаб дар оне ки вақте ки бо забони русӣ менависам, масалан ман шунавандагон дорам дар Канада зиндагӣ мекунанд, дар Амрико зиндагӣ мекунанд, онҳо тоҷик ҳастанд, афғон ҳастанд, эронӣ ҳастанд ва ё вақте ки ҳамун перевода зер мекунед барое ки Google дар худи транслейт дорад, тоҷикия тарҷума карда мешавад, лекин тарҷумаи хуб нест. Вақте ки ман бо забони русӣ мерасам, онҳо показать перевода вақте ки зер мекунанд, мегӯянд ки тарҷумаро нишон додан зер мекунанд, бо забоне ки онҳо дар кадом давлате ки набошанд хуб тарҷума мешавад. Барое ки Google ина хуб ба роҳ мондагӣ аст. Яке аз сабабош дар ҳамин аст ки ҳам публикатсие ки мо мегӯем ё ки рилсе ки мо мегӯем ман мемонам, ҳамна тарҷума кардан осон аст. Бисёр ҷавоби вақте бо дақиқ. тоҷикӣ менависам ва тарҷума карда намешавад ва ҳаст бале ва тарҷума карда намешавад, баъд фаҳмидан душвор мешавад. Вақте ки баъд тоҷикӣ кирилӣ ҳам нависам, эронӣ ва афғонҳо фаҳмида наметавонанд, хонда наметавонанд ва ман маҷбур ҳастам ки бо тоҷикӣ англисӣ нависам, яъне ки бо англисӣ нависам ва баъд аз он вай умуман тарҷума намешавад. Яъне бояд ки забони тоҷикиро ба Google перевод ворид намуд. ворид кардан, лекин хуб не ба ҳар ҳол. Сифати кораш. Бале, сифати кораш хуб не. Ман фикр мекунам ки вақте ки хуб мешавад, метавонем аллакай бо тоҷикӣ ада бинависем, бисёрам қулай мешавад, бисёрам осон мешавад. Як савол пешниҳод шудааст аз Комил дар саҳифаи Телеграм навистанд: муборис салом, зинда бошед, садои зебо доред. Ман мехостам як савол. Шумо дар барномае бо меҳмон дар мусоҳиба як савол дода будед. Агар медонистед ки баъди 3 рӯз мемиред, чӣ кор мекунед? Ман мехостам ки ба ҳамин савол худи шумо ҷавоб гӯед, навистанд Комил. Ин саволро мо ба Дамирбек Олимов додам, бисёр дӯсти наздики ман, шодравон, бисёр инсони бузург, бисёр инсони нек. Сабаби додани ба саволо мефаҳмем. Мо дар як тарабхона буд, Роял ном дошт, ҳозирам ҳаст он тарабхона, наздики тарабхонаи Искандар. мо дар ҳамон поён барномаи сабт мекардем. Вақте ки мо ин барномаро сабт карда истода будем, заминҷунбӣ шуд. Дар ҳақиқат ҳам камераҳо мондагӣ, ҳама чӣ мондагӣ, ҳама рафтан. бовар мекунед, ман ва Дамирбек нишастам ва баъд аз он ман савол додам ки замин ҷунбида истодааст, мо дар даруни тарабхона ҳастем, ягон нафар нест дар ҳама ҷо сабт шуда истодааст. Ман гуфтам ки Замирбек, агар ҳозир фаҳмӣ ки охирон дақиқаҳои ҳаёти ту аст, ту чӣ кор мекардӣ? Ин савол дар ҳамин маврид дода шудааст. Бисёри нафар намефаҳманд ки ту ин саволро додӣ ва ин савола мо медонем тақрибан шояд 10 сол пеш дода бошем ё 8 сол пеш дода бошем. ин солҳои шояд 10 сол пеш аст, дар ҳақиқат ҳам 10 сол зиёд аст. ин вақте ки барнома дар давраи телевизион мерафт ва дар ҳамон маврид заминҷунбӣ шуду ва ман ин саволро ба Дамирбек додам, зеро ки ҳама рафтан, ману Дамирбек гуфтем монем дар ҳамин ҷо мемирем, бигзор ҳамин хеш шавад. камераҳо даргирона буданд, баъд ин саволро додам. Ман ин савол аз куҷо, решааш аз куҷо аст? Барои пеш аз ягон чӣ навистан нағз фикр кунам. Комил, фикр мекунам шумо ба саволи худ ҷавоби амиқ гирифтед ва мо ҳам шодем ки шумо тариқи радио уман ба ҳамагӣ ба ин савол ҷавоб додед. Ман ҷавоб додам, ҳатман вақте ки нашр мебарад боз дар саҳифаҳо мегузарам, тамошо кунед. Бале. Дархост кардан дар ин ҷо муҳаббат мегӯянд салому дуруд. Мубориз ман мехостам ки бо садои зинда як тарона бо ном Дил ҷудоӣ месароидед. Оҳанги Даврони Раҳматзодаст, бисёр оҳангсози хуб, шеъри Эҳсон Азамиён. Бале. Беҳтарин. Марамат. Зибади бевафоӣ, зибади солҳои дилҷудоӣ, маро дидиву ту ҳайрон мондӣ, нигаҳ кардам ки аз ман рӯй гардондӣ. Зинда бошед. Садои таронаи ором воқеан инсонро ба хаёлот мебарад, ба як эҳсос мебарад. Таронаи бисёр хуш, ман фикр мекунам қаноатманданд нафаре ки дархост карданд таронаро. Хуб, Мубориз, шумо замоне ба санъаткорӣ шурӯъ намудед ки ҳамон вақт аллакай ҳамчун шоумен, ҳамчун ровӣ як мавқеъи хос, муайян ва маъруфияту маҳбубият доштед ва қарор қабул кардан, бисёре қарори ҷиддӣ ба сароидан оғоз кардан, ин аслан масъулият ва ҷавобгарӣ ва бисёр чизҳоро талаб мекардад. Кӣ буд дар он замон
дар бари шумо ки мегуфт бале ҳунарманд шав ту метавонӣ? Бисёр буданд онҳое ки мегуфтанд метавонӣ ё кам буданд? Киҳо то ҷонибдорҳо бисёр буданд ё баръакс? вақте ки ин қарорро мо қабул кардем, бисёри нафар алахусус наздикони наздикатам мегуфтанд ки дар кор нест, лозим нест, дигару дигар. вале буданд нафарое ки ҳам мегуфтанд ки ин корро кардан лозим аст, барои чӣ не? вале ман асосан дилхо коре ки мекунам, пеш аз ҳама фикри худамро гӯш мекунам, ё мегӯям қарорро бояд худамон қабул кунем ва дилхо қароре ки мекунем дар зиндагӣ бояд ҷавобашам худамон диҳем, нобаста аз оне ки ин чиз муваффақ мешавад ё намешавад. барои ҳамин вақте ки ман ин қарорро қабул кардам, ман аллакай медонистам ки ман ин корро бояд ки ҷиддӣ ба пуррагӣ кунам ё ин ки умуман оғоз накунам. ва умуман агар нигоҳ кунед, соли 2015 буд, мо ду-се тарона интишор кардем, онро гӯш накарда буданд. соли 2012 мо як-ду тарона интишор карда будем, вале ин чизо муваффақ набуд. мо ин навбат қариб барои альбоми якуми ман қариб $100,000 мо сарф кардем. барои 20 тарона 20 клип кардем, 20 тарона кардем. маблағи чанд сол ҷамъ кардем? маблағ шояд як намедонам 3-4 сол ҳатто мо ҷамъ кардем. маблағро махсусан барои ҳамин чиз ҷамъ карда будам. ман интизор будам ки ҳамин чиза мо ба пуррагӣ оғоз кунем. зеро дар он ҷо клипмейкерҳои беҳтарин кор карданд, ҳам Ӯзбекистон, ҳам Тоҷикистон, оҳангсозон, махсусан нафароне ки аранжировка мекунанд, дигару дигар, як тими калон кор карда буд. онварид мо 20 суруд кардем, консерти калонам баргузор кардем. як зумраи консерти сарпарастҳо доданд, вале як зумраи консерти худамон додем, зеро ки ин аллакай муаррифии альбом буду, дигару дигар. умуман дар умум якум лоиҳа дар 6 моҳи аввал $100,000 мо сарф карда будем. ин бар назари одам мегӯяд ки чӣ гуна ин нафар машҳур мешавад, чӣ гуна миллион просмотр мешавад. барое ки миллион просмотр сифати баланд мехоҳад. буданд клипҳое ки мо то инҷоним то $15,000 $20,000 барои як мюзик видео сарф кардем. инам бисёр нафарон намефаҳманд. як суруди хуб қариб тақрибан $3,000 маблаға фақат mp3 талаб мекунад, бидуни клип. бале, барои ҳамин чизи хуб, яъне ки ин як тими калон буд ки барои ман кӯмак карданд ва манам медонистам ки чӣ мехоҳам ва билохира ин чиз шуд. бале буданд нафарое ки мегуфтанд ки вақте ки мо якум тарона, дуюм тарона интишор кардем, ин чиз нодуруст аст ё ин чи ҳар хел гапҳо мегуфтанд ва имрӯз ман мебинам ки онҳо сурудҳои маро гӯш карда мегарданд. аз ҳама чизи муҳим ҳамин аст. барои ман аҳамият намедиҳам касе дар роҳи зиндагии ман кори хуб кард, кори бад кард. ман асlan нафароне ки кори бад кардам, ман ба ин чиз аҳамият намедиҳам. зиёд аз зиёд буданд, вале ман имрӯзҳо мебинам ки ҳама чи тағйир меёбад. асос оне ки мо ҳеҷ касе нестем ки ягон нафарро бахшида натонем, зеро худо бахшанда аст. барои ҳамин ман дилхо нафаре ки ислоҳ шудааст ва нигоҳи худро дигар кардааст ва даруни маро амиқ дарк кардааст, ман ин инсонро доим омода ҳастам ки чӣ гӯям хуб қабул кунам. ман дар бораи ин чизо фикр намекунам. чизе гузашт рафтан мегирад, барои фақат ба пеш. шояд ҳамин гуна инсонҳо ва ҳолатҳо буданд ки шуморо, рӯҳияи шуморо, иродаи шуморо дар зиндагӣ боз қавитар, боз ба сӯи пеш ҳаракат карданд шояд сабаб шуд. бале, умуман зиндагӣ худ мубориза аст, мисли номи ман. бале, ва барои ман дар зиндагӣ мубориза ҳастам ва дорам аҳамияти ман ҳар 1-2 сол 3 сол кӯшиш мекунам ки ягон навигарӣ кунам, ягон чизое кунам ки умуман фарқкунанда бошад. ва коре ки ман мекунам доим кӯшиш мекунам ки вай миёна не, ягон дар ҷои 3-4 не, беҳтарин бошад. ё всё или ничего гуфти гапо. барои ҳамин бале, дар ҳақиқат. хуб, умуман дар соҳаи санъат бисёранд нафароне ки соҳиби садои хуб ҳастанд, овози хуб доранд, лекин муваффақ нестанд. шумо сабабро дар чӣ мебинед? як чизро омодаш барое ки ягон чиз гирӣ бояд ягон чиз диҳӣ. албатта ҳозир ягон чиз бе маблағи муайяни калон пеш рафтан ғайри имкон аст. барои чиз додан бояд мегӯям ки фидо кунӣ, на танҳо худро фидо кардан. ин як қиссаи алоҳида. асосан бояд ту маблағ доштагӣ бошӣ ва маблағро бояд кӯшиш кунӣ ки сарф кунӣ, ки зеро ки тиме ки кор мекунад воям зиндагӣ доранд, воям фарзанд доранд, дигар чиз. барои ҳамин қонуни зиндагӣ ҳамин аст ки барои он ки чизе гирӣ бояд чизе диҳӣ. дар ҳақиқат навистан дар ин ҷо муҳаббат мегӯянд, ман аз шумо хоҳиш доштам ҳамун таронаи меҳравӣ бо садои зинда каме месароедед бо садои зинда. марамат.
ба хаёлам агар оӣ зи само тарона резад ҳама дунё сабз гардад нур хона хона резад агар оӣ паркушоям то бавҷи осмонам як тавалло аз ту дорам ҳеҷ гаҳ танҳо намонам меравӣ мебарӣ ҳама рӯёи маро мекунӣ зеру рӯ ҳама дунёи маро мекашам аз ғамат бори ҳиҷрони ҷудоӣ нашавад ки пас наоӣ. зинда бошед, хаста набошад садоятон. ду таронае доред ки номи ғайриоддӣ дорад. Яке Айлин, дигаре I'm so sorry. Ва мо мехостем ки таърихи қиссаи ҳамин хел ном гирифтани сурудои худро мефтед. I'm so sorry ин асосан матни Орзу Исоев аст. Ман сипос мегӯям барои Орзу Исоев. ҳамин матна равон мекунанд ва ман шодравон Некрӯз Ниёзов ҳамроҳи он кас мо дар Саратоғ будем. Медонеда баъд аз Искандаркул дар тарафи Айнӣ боз ҳаст Саратоғ, баъд аз Саратоғ мешавад, баъд аз кӯҳи Саратоғ мефурояд ба Қаратоғ. Мо дар Саратоғ будем. Бисёр ҷои дурда аст. Мо ба истироҳат рафта будем. Хуб. Палаткаҳое гузошта, дар он ҷо хаймаҳоеро гузошта. Беҳтарин. Гӯям хаймаҳоро гузошта, мо дар он ҷо нишаста будем ва гуфтам ҳамин хел матнро рӯй карданд. Интернет ҳамон ҷо хуб намехабид, вале омадам ки матни нав аст. Аслан шеъри нав, шеъри Орзу Исоев. Баъдан мо шеъра гирифтем. Ман фикр кардам оҳанга, гуфтам навоз ки Некрӯз ва ба диктофонам сабт кардам. Некрӯз Ниёзов гитара ки хуб менавохт, вай навохт, ман амина сабт кардам. ҳамин суруд пайдо шуд. Ҳамин суруд пайдо дар Саратоғ. Бале. таърихи пайдоиш. Пайдо шуд дар Саратоғ. Аҷоиб. Айлин. Суруди Айлин як дӯст дорам ман, Шоҳсалим, бисёр дӯсти хуби ман аст, бисёр соҳибкори муваффақ аст, дар Лондон зиндагӣ мекунад. Ӯ бисёр хоҳиш кард ки мухлиси ман аст. Ман оилави мухлиси ашадии ман ҳастам. Ман дар хориҷ бисёр ба маъракаҳои онҳо меравам, тӯю маросиму дигар ки даъват мекунанд берун аз Тоҷикистон. Ва ӯ гуфт ки ман мехоҳам ки дар васфи духтарчаи ман як суруд эҷод кунӣ. Ва мо суруди Айлина дар васфи духтари Шоҳсалим иҷро кардем ва бисёр як суруди хуб шуд ки барои ҳамагон писанд омад. Ва ин таърихи суруд асосан барои духтарчаи дӯсти ман Шоҳсалим аст. Ташаккур. Инак занге аст, ҳамроҳи шумо гӯш мекунем, пайваст кунем. Алло, ассалому алайкум. гӯш мекунем шуморо. Алло. салому алайкум апай занигор. хубем, ташаккур, марҳамат. саволи шумо ба меҳмони мо. маён фирқат апаҷон, ама салом наро ба апай мувориз мерасонам. гӯш карда истоданд. Хуб. ами суруди зиндагӣ аз Шейх Сакина исонаги апаҷон, ами аз саволи ман. Ташаккур барои савол. Марҳамат. Суруди зиндагӣ инам боз ҳам Орзу Исоев. яъне дар эҷоди таронаҳо умуман махсусан матни шеърҳо бисёртар бо Орзу ҳамкорӣ мекунед? Бале, Орзу Исоев ҳозир мо як соли охир мешавад ки бо Эҳсон Азамиён оғоз кардем ҳамкория. Суруди кам дил мекунам аз Эҳсон Азамиён аст. бисёр суруди машҳур шуд. суруди Зибади бевафоӣ ки ҳозир ман хондам барошон ба таври зинда, ваям шеъри Эҳсон Азамиён аст. боз якчанд сурудҳои нав аст ки мо онҳоро интишор накардем, ваям аз эҷоди Эҳсон аст. Вале 90% сурудҳои ман, 90% сурудҳои ман ҳамаш эҷодиёти Орзу Исоев аст. аз оҳангсозон бисёртар бо ки ҳамкорӣ мекунед? аз оҳангсозони тоҷик танҳо бо Даврони Раҳматзод, аз Ӯзбекистон бо Шаҳбоз Насириҷанов. яъне аз ду кишвар ҳамкорӣ шумо? Бале, ду кишвар бо ду нафар. Ман ягон маротиба то ҳол нашудааст ки бо дигар оҳангсозон кор карда бошам. Асосан эҷодиёти ман ё аз Даврони Раҳматзод аст, ё аз Шаҳбоз Носириҷонов. гуфта метавонед ки сурудҳои шумо то як андозае зиндагии шуморо фаро мегирад, дахл дорад? Не, то умуман шояд ман барои ҳама мехонам. Масалан, як суруди дигар буд ки мо интишор кардем, қадри ошоинои чаро фурӯхте, дигар бо Ғайбулло як ҷоя хонда будем ин сурудро. Бисёр сурудҳо ҳаст мегӯям ки ягон дӯстона ди. Ман мегӯям ки
ин чизҳое ҳастанд ки қиссаҳое ҳастанд ки дар зиндагии ҳар як нафар аст. барои ман ба зиндагиам рабт намедиҳам, барое ки ман агар танҳо дар бораи зиндагии хуб хонам, ҳозир дар зиндагии ман ҳамаш беҳтарин аст, бояд фақат сурдои вай хонда, лекин сурдои ғамгинам хондан лозим аст, зеро ки нафароне доранд ки бале ғам доранд, нафароне дар ин ҳолат аст, дар ин ҳолат аст, дар ин ҳолат аст. барои ҳамин кӯшиш кардан накор ки ҳар як суруд ҳолати ҳозираи ҳар як нафарро инъикос кунад ва вақте ки инъикос мекунад инсон ин чиза дарк мекунад ва хуб қабул мекунад. ана имрӯзҳо чӣ боварӣ, қувва, эътимод, як илҳом мебахшад, чӣ ё ки суруд эҷод мекунед? пеш аз ҳама оне ки шунавандагон вақте гӯш мекунанд, тамошобинон вақте тамошо мекунанд, ҳар як сухани нағз, ҳар як санъаткор, ҳар як нафари эҷодия ин чизро баланд мекунад. зеро чӣ хеле ки медонед, мо нафароне ки бо эҷод пайвастагӣ дорем, бисёр нафарони эҳсосотӣ ҳастем. барои мо сухани хуб аст, ҳама чизи хуб аст барои мо. ҳамин чизҳоро баланд мекунад. дар умум нигоҳ кунем, агар таб болида бошад, бо ҳамроҳи наздикон ҳамаш хуб бошад, рӯҳия баланд бошад. бале, ҳамин чиз муҳим аст, ҳама дигар ягон чиз муҳим нест. гуфта метавонед клипи кадом таронаи шумо аз ҳама қиматтарин буд дар байни он сурудҳое ки шумо нашр намудед? мо то ҳозир суруди меравӣ буд, бисёр бюҷаи калон дошт ва дар он ҷо 4 ҳунарманди мардумӣ дар як клип бозӣ карда буданд ва ин ягона клипе буд ки Убайдулло Раҷаб ва Аҳмадшоҳ Улфатшоев дар таърихи фаъолияти худ якум бор дар клипи сароянда бозӣ карда буданд ва мутаассифона ин чиз аввалин клипи онҳо шуд ва охирон нақш дар ҳаёт шуд. зеро ки баъд аз ин клип устодони азизи мо худо ҷойашонро ҷаннат кунад, бале, Убайдулло Раҷаб ва Аҳмадшоҳ Улфатшоев аз дунё гузаштанд ва ман бисёр шод ҳастам ва бисёр худро нафари хушбахт ҳис мекунам ки бо чунин легендаҳо, бо чунин нафарони бузург ҳамкорӣ кардам ва розигии онҳоро гирифтам ки онҳо розӣ шаванд. зеро ки то ман бисёри нафарон хоҳиш карда буданд ки аз онҳо, махсусан аз Аҳмадшоҳ Улфатшоев ва Убайдулло Раҷабов ки дар клип бозӣ кунанд, онҳо рад карда буданд. вале мин чизе дар таърих монд, ҳатман клипи меравиро тамошо кунед, бисёр ҳам клипи хуб аст. мо киноклип кардем, 10 дақиқа асту. бале, тамошо кардаем ва ин хуб аст ки шумо аз ҳамон лаҳза истифода бурда тавонистед. мегӯянд ки ягон чиз доимӣ не, инсонҳо нест ва хуб аст ки онҳо дар таърихи ҳамин клип ҳастанд, монданд, инам як таърих боқӣ мемонад. беҳтарин. чанд рӯз пеш суруди нави шумо бо номи Булбул тақдим гардид. дар бораи чӣ тавр эҷод шавӣ ба миён омадани ҳамин суруд, оҳанг, матн, клип мегуфтед? ин оҳанги Даврони Раҳматзода аст, шеъри Орзуи Соев аст. мо дар яке аз қаҳвахонаҳои шаҳри Душанбе, дар қаҳвахонаи дӯстдоштаи ман Фригат нишаста будем ва дар он ҷо ин таронаи мо якҷоя эҷод кардем ва ин таронаё клипи бисёрам хубам кардем ки дӯсти наздики ман, режиссёри доимии ман дар Тоҷикистон Азим Ҳикматуллоев сабт кардааст ва мо ин клипа тақрибан дирӯз буд ба фикрам интишор кардем. бале, рӯзҳои кам гузаштааст. яъне агар мухлисон хоҳанд ки шуморо пайдо кунанд, гум карда бошанд, аз Фригат меёбанд? бале, ин ҷои доими ман Фригат, бале, онли Фригат. бале, бисёр меравам. ҷои дӯстдоштам аст. ман дар шаҳр як ё ду ҷои дӯстдошта дорам ки ба ҳамин ҷо меравам. ҷои аз ҳама дӯстдоштаи ман ин тарабхонаи Фригат. барои ҳамин аз нои ман равед, ҳатман скидка мекунанд. ташаккур. бале, бояд кунанд барои ин қадар реклама. агар хато накунам, босе бонуи ҳунар Нигина Амонқулова, Фарзонаи Хуршед ва Мадина Ақназарова таронаҳо дар шакли клип доред. умуман таронаҳо доред ва аз ҳама зиёдтар бо Мадина Ақназарова саволҳо дар ин бора рости гап бисёранд. аз худи ман шахсан пурсон шуда буданд ки онҳо ба ҳамдигар муҳаббат доранд ё сабаб дар чист. мо мехоҳем ки имрӯз ба ҳамин савол ниҳоят нуқта гузошта шавад, ҷавоби шуморо гирем. ҳамкор ҳастем, ҳамкасб ҳастем ва Мадина дӯсти ман аст пеш аз ҳама. аз диҳози оне ки мо ягон муносибатҳои ошиқона дорем, ягон муносибати ошиқона нест, набуд ва ин ҳолат фикр мекунам ки ман даҳҳо маротиба гуфтам, Мадинам гуфтааст ва ин як аз диҳози ки шояд мо якҷоя фаъолият мекунем ва клипҳое мекунем, сурудҳое мехонем ки ошиқона аст. аз ҳамин лиҳоз одамон ин танҳо кори мо аст, дӯстони азиз. ин кори мо аст барои ин ки шумо тамошо кунед, хушҳолӣ кунед. кадом санъаткори тоҷикро бо боварӣ гуфта метавонед ки дӯсти наздики ман аст? санъаткори тоҷик Мадина Ақназарова дӯсти наздики ман аст. боз дӯсти наздики ман аз санъаткорон бо Мирнигор дӯст ҳастем, бо Сафар Муҳаммад дӯст ҳастем, бо
ҷони бегмурод бо валиҷон азизов бо қариб ҳама нигина ҳама наздик бо ҳама ма ҳам бо ҳама аз санъаткорон гӯем бо ҳама наздик ҳастем вале масалан дӯстии зиёдтар гӯем агар бо Мадина дӯстии зиёдтар дорем бо Берӯз Еваров дӯстии наздик ҳастем аз шоуменҳо чӣ аз шоуменҳо аз ровиҳо аз рови бо ҳама хуб ҳастам не ки гӯем ки мо ягон дӯстии қавии наздик дорем шояд чунин дӯстӣ нест лекин ман бо ҳама хуб ҳастам беҳтарин яъне масалан дӯстро ки гуфта мешавад вақте ки шумо чӣ гӯям ҳам бо якдигар наздик ҳастед ҳам аз ҳолу аҳволи якдигар ба таври аслӣ бохабар ҳастед пеш аз ҳама дӯстони ман зиёд ҳастанд умуман агар ҳамкасбони азизи ман дӯстони ман бо ҳамаи онҳо ман хуб ҳастам вале ҳаст зумраи нафароне ки на танҳо аз шоу-бизнес ҳам бошад масалан дӯстони наздикат аст ки онҳоро ягон нафар намешиносад ки аз ҳама дӯсти наздики ту аст аз шоу-бизнес берун аст яке аз суруди шухи шумо мастам мо мехостем ки ҳамин тарона дар шакли зинда садо диҳад суруди ҳамроҳи барон мо иҷро карда будем ҳамон суруд бале ҳамон 4 мисраи асосӣ ки ба фикрам аз ҳама зиёд чӣ мекунад зеб медиҳад ошиқаму мастам ғайри ту ба ишқа дил набастам як ҷаҳон аз ту аз ман то ба охир дар барат ҳастам табассуми ҷодувона дорӣ нигоҳ ишораи ошиқона дорӣ ваҳҷи зебо гаҳ фиребо дар дили ман ошёна дорӣ беҳтарин ташаккур ба танқидҳо назари шумо чӣ гуна аст танқидҳои созандаву вайронкунандаву ҳаст танқидҳои созанда дуруст гуфтед ҳаст танқидҳое ки инсона танқидҳое ҳастанд ки бемаврид ҳастанд бемуҳтаво ҳастанд бемаъно ҳастанд ва танқиде аст ки ба маврид аст ва шояд баъзе танқидҳое ба назар мегирӣ барои пешравӣ кор бале баъзе танқидҳое ҳаст ки ту медонӣ ки ягон чизи навигарӣ несту ҳар ташаккур мегӯӣ мемонӣ ман чӣ ҷавоб наметӣ инам таваҷҷӯҳ аст асосан фикр мекунам ки нафароне ки умуман танқид мекунанд асосан дар комментарияҳо дар ягон ҷои дигар ин нафарон худашон шахсони муваффақ нестанд ё ягон бахилӣ доранд сабаби асосияш дар ҳамин аст 90% чунин танқидҳо сабаби асосияш дар ҳамин аст ки инсонҳо худ муваффақ нестанд худ ба ягон чиз ноил нагаштаанд ва бахилӣ асосиашам дар ҳамин аст ки барои чӣ вай шуд ман нашудам сабаби асосӣ ҳамин бояд инсон мо бояд ҳама дӯстони азиз як чизро вай кунем ки ҳама ҷои худа дорад ман ризқи шуморо хӯрда наметавонам шумо ризқи мана хӯрда наметавонед алахусус дар шоу-бизнес ҳамин чиз дахтор ҳама яъне ки чӣ мегӯянд ҷои худро дорад дегу табақи алоҳида дорад аз ҳамин лиҳоз дар хонаи шумо дигар гап аст дар хонаи мо дигар гап аст барои ҳамин ва умуман барои нафароне ки умуман комментарию бад менависанд дар дил хосоа биёед пешравии якдигарро бо чашми нек дида тавонем як нафаре ки пеш рафт як нафаре ки миллатро муаррифӣ мекунад дар дигар сатҳҳои ҷаҳониам ин чизоам бояд хуб қабул кунем зеро ин аз он шаҳодат медиҳад ки мо коре карда истодаем ки на танҳо барои мардуми тоҷик балки берун аз он ҳам писанд омада истодааст ин бисёр чизи хуб аст барои якдигар пешравиҳо бо чашми нек нигоҳ кунем дигар ҳеҷ чиз нест шумоям пеш меравед он гоҳ манам пеш меравам дар дилхо соҳиби фаъолияти ҷамъиятӣ мо якҷоя пеш меравем якдигарро дастгирӣ кардан лозим аст бале ин буд вай буд ин хе шуд нашуд бача ин чиза лозим нест мардро чӣ зебо мекунад мубориз мардро рафтор зебо мекунад асосан барои шумо кӣ будан осон аст шоумен ё ҳунарманд ман умуман нигоҳ кунем ҳунар ин шоу аст муқоиса кардаед шоу аст ҳама шоумен ҳастанд бовар кунед ҳунар ин шоу аст мо шоу нишон медиҳем намоиш аст бале масалан табби санъаткор умуман болида нест мебарояд дар саҳна механдад рақс мекунад суруд мехонад
ҳама шоумен ҳастем дар он. Касе намегӯяд, ман метавонам ки ҳамроҳ шидем дар ин маврид суҳбат кунем ва ман боз ҳам исбот мекунам ки гапи ин шоу аст. Мо шоу бизнес, мо шоу нишон метем барои мардум, таби болида нишон метем, гӯё ки ҳатто таби мо болида набошад, проблема дошта бошем, мо онро нишон наметем. Мо яъне ману шумо ҳозир нақш бозида истодем. Шояд ман намедонам ки шумо чӣ гуна проблема доред, ман чӣ гуна проблема дорам, ё ягон нафари дигар чӣ гуна проблема дорад. Мо кӯшиш мекунем ки дар омма худа ба таври фазои хурсандӣ бале ин шоу аст, шоумен. инак он нафароне ки шуморо аз кӯдакӣ мешиносанд, Бале. медонанд, мегӯянд ки мубориз дар кӯдакӣ ин хел будӣ, ҳоло ҳам ҳамон одатҳоят ҳаст. Ягон одатҳои кӯдакии шумо то ҳозир ҳам ҳаст дар шумо? Бале, ба фикрам ҳаст. Вале намедонам, шояд мо оста вақте ки инсон синну солашам ба як ҷо мерасад, фикраш дигар мешавад. Бале, нигоҳаш ба зиндагӣ дигар мешавад. нигоҳ аз зиндагӣ дигар мешавад. Шояд баъзе чизҳое ҳаст ки аз кӯдакӣ омадаасту, вале кӯшиш мекунӣ ки ин чизҳоро накунӣ, ё кӯшиш кунӣ ки ягон гапе ки мезанӣ нагӯй. Ман бисёри вақт бисёр хислатҳои худа тағйир додам. Аз кадом лиҳоз? Вақте ки баъзе чизҳое ҳаст ки барои инсонҳо маъқул намешавад, вале ту аз самими қалбам мехоҳӣ, маъқул намешавад. Умуман бисёри вақт ҳамин замонам хел шудааст, ба равиши зиндагӣ мутобиқ шавӣ. мутобиқам шавӣ, хубтараш чӣ чиз намегӯӣ, бе ягон чиз гуфтан, чӣ гӯям, нейтрал мешӣ, да, яъне ки бетараф мешӣ. Ягон орзуи кӯдакиятон ҳаст ки то имрӯз амалӣ нашудааст? Умуман чиё буд орзуи шумо дар кӯдакӣ? Ман мехостам ки сароянда шавам. Шудед? Бале. Ин ягона хоҳиши орзуи шумо буд? Яке аз орзуҳои калони ман буд. Ман бисёр ин чиза орзу мекардам. роҳи тайнамудаи зиндагии худро мушкил ё осон чӣ гуфта метавонед дар ин Ман бора? мегӯям бисёр мушкил роҳ Мушкил буд. бисёр мушкилӣ аст, мушкилиҳо то ҳозирам ҳаст. Мушкилиҳо аз кадом лиҳоз аст? Аз кадом лиҳозе ки вақте ки инсон то рафт боло рафтан мегирад, ӯ мақсадҳои нав барои худ, стратегияи нав барои худ муайян мекунад ки яъне нақшаҳо ба ҳам нақшаҳо рафта расад. Яъне дар 4-5 соли охир ман чанд мақсадҳои дигар дорам ки онҳоро бояд амалӣ кунам ва мо агар барои худамон дар роҳи ки интихоб кардем, умуман фарқ надорад, на танҳо эҷодкорӣ, умуман дар ҳама роҳ барои худ мо агар як нақшаи муайян намонем, як баландие намонем ки товае бояд баромада расем ҳар 3 сола, ҳар 4 сола, он гаҳ инсон беорзу, бе як мақсади муайян зиндагиаш шавқовар намешавад. Зеро барои зиндагӣ шавқовар шудан ягон мақсаду орзуи калонтар лозим аст ҳар навбат. Барое ки вақте ки ман мехостам ки масалан тақрибан 5 сол пеш ягон мошини дигар доштак бошам, ҳозир мехоҳам мошини дигар доштак бошам. Бар замёне ки ман мошини хуб дорам, лекин боз дигар чиз мехоҳам. Бале, орзуҳо нав мешаванд. Масалан мехостам ки ман клипи мо 35 ё 36 миллион просмотр гирифт, ҳозир мехоҳам ки 100 миллион бошад. Ин орзу аст, вале 1 сол пеш ё 2 сол пеш ё 3 сол пеш маро мепурсед, мегуфтед ки чанд қадар мехоҳем? Ман гуфтам агар 5 миллион шавад бас, ё 10 миллион шавад бас. ҳоло 100 миллион. Ҳозир барои сурудҳои муқаррарии ман 5-6 миллион қариб кулли сурудҳои ман дорад. Барои ин чиз барои ман чизи аллакай вай аст. Чӣ гӯям? ғайриоддӣ нест аллакай. асрори муваффақияти яъне инсон ин дар нақшу орзуҳояш. Бале. Нақшаҳо нав бояд шаванд. Нақшаҳо нав бояд шаванд. Агар нақшаҳо таи ман ҳар 3 сол барои худ як нақшаи нав мемонам. Агар нақшаи нав намонам, ман худам ҳис мекунам ки зиндагӣ шавқовар нагузашта истодааст. Барои ман аз ҳама чизи шавқовар, чизе ки барои ман хурсандӣ мебарад дар зиндагӣ, ин чизе ки ман эҷод мекунам, ё умуман бо эҷодиёт ин чиз пайвастагӣ доштаг аз ҳамин чи хаста намешавед шумо? Доим дар назар будан, доим дар ҳаракат, доим дар офаридан шуморо рӯҳан каме хаста намекунад? Баъзе вақт мешавед хаста, баъзе вақт хаста мешавед, баъзе вақт хаста мешавед, зеро ки бар зами оне ки чӣ қадар инсон машҳур аст ё чӣ қадар ба кадом дастовардҳо ноил шуда, маърака дорад, тӯй дорад, консерт дорад, дига дорад. Шояд агар реҷаи кори манам агар шумо тамошо кунед, ин медонед ин ғайриоддӣ аст. Ман бо ин чиз мехоҳам ки ягон худа таъриф кунам, ягон чиз. Ин аз чӣ шаҳодат меояд? Аз он шаҳодат медиҳад ки мо корро дуруст карда истодаем. ҳамаш хуб аст, барои халқ писанд аст. Агар халқ писанд набояд, туро ба чунин зиёд ба тӯй даъват намекунанд, ба маърака даъват намекунанд, ширкатҳо ба консерт даъват намекунанд ё ҳамкориам намекунанд бе ту. Ин чиза сохта намешавад. Муҳаббате ки халқ медиҳад, ин чизро сохтан ғайри имкон.
барои ин ки ё ҳаст ё нест. бале асами лекин гуфти шумо ки тарафҳои Манфӣ, чӣ гӯям бале мусбӣ. манфиам дорад масалан хаста мешӣ дигар мешӣ лекин ин кор аст ин чиза вақте ки интихоб кард одам бояд фақат ба пеш рафтан гирад зеро шахсан барои ман гӯед ҳозир мегӯям ки кам аст бояд ман бисёртар тарона интишор кунам бисёртар интишор кунем мо аввали моҳ бисёр таронаи хуб ҳаст интишор мекунем ва мо ҳатман ин таронаам ирсол мекунем шояд як дар радио ҳамсадоям муаррифӣ кунем. бале албатта чаро не. Ва боз як чизи дигар ки ман мехоҳам шунавандагони азиз қайд созам, аслан бо ҳунармандон меҳмононе ки мо даъват мекунем дар вайн таронаҳо мерад, лекин мебинам ки вақт камӣ карда истодааст, мо ҳатто ба шунидани таронаҳо муваффақ нашудем. Лекин таронаҳо бале фикр мекунам таронаҳо баъдан боз садо медиҳанд ва мехоҳем аз шумо пурсем се ҳунарманди ҳозир мо амрӯи шумо ҳам суҳбат шудем вова мастеринг навистааст ин нафар аз ӯзбекистон аст бисёр звукорежиссёр аст яъне муҳандиси овоз аст аллакай як суруди нав кардем ман ход номаш муборис чӣ навистааст дар баландӣ аст падар нест бале мо таронаи падар интишор мекунем ба наздики ин шояд моҳои декабр бошад аллакай дидед ман аллакай тақрибан 10-15 таронаи тайёр дорам ки онҳоро мо бо вақт интишор мекунем яъне ман ба як соли охир то 20 таронаи нав дорам ки аллакай соли дигар то 2026 таронаҳо омода ҳастанд. гуфтед ки дар ана ҳамин маҷмӯъ бисёр аст сафарҳои корӣ, консерт, тӯйҳо. Метавонед гуфта то имрӯзҳо дар куҷоҳо чанд консерт умуман чӣ қадар буд дар куҷоҳо ман дар тамоми дунё қариб ки будам то ин ҷониб ба ғайри аз оне ки ман ҳатто сароянда набудам ҳамчун ровӣ будам дар дилхо яке аз ба наздики чизҳои шахсан барои ман яке аз чӣ гӯям рӯйдоди муҳиме ки барои ман буд ин иштирок дар фестивали Dream Fest дар Баку буд ки дар қатори беҳтарин ситораҳои ҷаҳонӣ ман иштирок кардам ва аз Осиёи марказӣ аз Тоҷикистон фақат сароянда буд Муборис Усмонов. беҳтарин. Се ҳунарманди тоҷикӣ ки шумо гӯш мекунед сурудҳояшонро киёанд? ман ин чиза ин саволро ҷавоб дода наметавонам аз кадом лиҳоз аз он ҳама дӯстанд не ҳама дӯст ҳастанд ва ман ҳамаро гӯш мекунам. Ман медонед чӣ ман ягон сарояндаи дӯстдошта дорам фақат як нафар аст дар таърихи зиндагии ман Алексей Чумаков аст сарояндаи рус аст. Ман дигар агар кумири ман ҳамин нафар аст ман гапи дурӯғ намегӯям. дар он гӯед ман дилхош суруде ки маъқул мешавад ки аз эҷоди касе бошад набошад гӯш мекунам. Бале барои ҳамин ин масъала вай аст. аз ҳунармандони ҷаҳонӣ киро гӯш мекунед? аз ҳунармандони хориҷӣ Алексей Чумаковро ҳамин дӯстдоштатарин сарояндаи ман аст. барои ман аз ҳама сарояндаи беҳтарин махсусан ҳамин нафар аст ва ман ҳама таронаҳои нафарро аз ёд ҳастам кӯшиш мекунам ки ба консертҳояш равам. ин сарояндаи дӯстдоштаи ман. барои солим будан барои эҷод кардан албатта қувва дар кор аст ва таоме ки шумо бидуни рад кардан истеъмол мекунед. ман умуман таомҳои бисёр ғизонокро дӯст медорам рости гапро гӯям. барои ҳамин таоми дӯстдоштаи ман дар назар ҳеҷ гоҳ аз рад намекунед истеъмол мекунед? боршро дӯст дорам. борши ки асlan модарам омода мекунад аз ҳама зиёдам на дӯст дорам. барои ҳамин борш. инак ин саволи охир лекин баъдан боз мо бахшҳои кӯтоҳ дорем. ман мехостам ки амрӯз шумо бозиам кунем. фикр мекунам бо ке нест ман зид не бисёр барнома шавқовар гузашта ташаккур сипос зинда бошед. инак интихоб аст бахши чой ё қаҳва? чой. суруди тоҷикӣ ё хориҷӣ? суруди тоҷикӣ. доллар ё сомонӣ? ҳардушам хуб фарқ надорад. интихоб аст номи бахш барои ҳамин пешниҳод интихоб кунам сомонӣ интихоб мекунем. сомонӣ. бузкашӣ ё футбол? бузкашӣ ё футбол. футбол. либоси классикӣ ё варзишӣ? либоси классикӣ. ҳаракат бо автомобил ё мототсикл? автомобил. тӯй ё консерт? ҳардушам намедонам чӣ об интихоб кунед. консерт шояд беҳтар бошад. хонаи баландошиёна ё ҳавлӣ? хонаи баландошиёна ё
ҳавлӣ бале дар куҷо зистанд баландошона хонаи баландошона зинда сароидан ё фонограмма зинда сароидан хуб аст бевосита ин интихоб бале зинда сароидан хуб аст ошхонаи миллӣ ё аврупоӣ ошхонаи миллӣ ё аврупоӣ бале ҳардушам дӯст дорам шояд агар интихоб агар ошхонаи бошад. миллӣ хубтар бале ин чиз наздиктар аст мо мехоҳем ки бисёр хӯрем шумо ҳам ҳамчунин яъне ки ошхонаи миллӣ ба назари ман чун аст ки ошхонаи миллӣ ҳам наздик аст ҳам гӯё ки одат кардем ба ин бале таомҳо одат кардем ин чӣ гӯем дар хуни мо аст барои анакнун ба шумо мисраъҳо ман шумо пешниҳод мекунам ва шумо бодиққат бошед пай баред ки ин мисраъҳо аз чиҳо ташкил шуданд салом мепарастам нозанинам модар ин ҳама аз сурудҳои ман чаро меравӣ зиндагӣ на ё ҷудоӣ сурудҳои ман давомаш шояд аз шумо намешад эй дил имшаб сози ишқ висоли ту мастам ишқи романтикӣ рост сурудҳои ман аст ман чӣ ҷавоб бояд ёфтам ки ин аз куҷо аст ин мисраъ ин ҳама бале дуруст ҷавоб додаед сурудҳои ман беҳтарин пай бурдед ва боз як бахши дигар аз чап ба рост аст дар ин мо кӯшиш кардем ки номи таронавое ки аз як калима иборатанд сабуктаранд пешниҳод созем аз чап ба рост шумо бояд бигӯед бало бало бошад бало ола об мешад олаб дуруст олаб меранҷӣ бисёр душвор ман бояд чӣ кор кунам аз чап ба рост хонед меранҷӣ бошад иҷнарем дуруст мастам матсам дуруст духтарак бисёр душвор бояд манам бинам баъдан хонам духтарак марамат имконият медиҳем карат худ мо барои чӣ ба шумо ин хел пешниҳод карда истодем гуфтед ки ман бояд бинам мо хостем фаҳмем ки шумо ҳамин номи таронаҳоятонро дар шакли аз чап ба рост ҳам медонед аҳамият додаед не ягон маротиба имшаб башим не имшаб башми бале ҷудоӣ иодуч мепарастам дуру дарозам мушкил аст мебинем мепарастам матсарапем нозанинам бошад маниназон гӯя номгӯ ягон дору бошад барои ман доруи маниназонро диҳед илтимос мекунам зиндагӣ анаинаша ҷоиб лекин зиндагӣ игаднис инам номгӯи дору аст доруи нав ба наздикӣ ба ҳар ҳол гуфти гапҳо хеле оперативӣ ташаккури зиёд барои ҷавобҳои дақиқ ва бо суръат гуфтан мумкин мо як саволи охирин барои шумо дорем нақшаҳои эҷодии шумо барои ояндаи наздик як альбоми калон барои соли 2025 омода аст аллакай сурудҳо омода ҳастанд мо баъзе клипҳоям сабт кардем аллакай бисёр чизҳо ҳаст ки мо ба як соли охир аллакай нақша гирифтаем ва тайёрии хубам дорем барои интизор шавед навигариҳо зиёд мешаванд ба ғайр аз он боз якчанд навигариҳои дигар мешавад ва умуман кор карда истодаем зиндагӣ давом дорад ҳамаш хуб аст беҳтарин аст ҳамаш ба хотири шумо ташаккури зиёд хуб ман гуфтанӣ ки ҳар чизеро ки оғоз аст албатта анҷом дорад мутаассифона ва махсусан лаҳзаҳои шавқовару ҷолибу хуш дар зиндагӣ хеле зуд мегузаранд ва ҳамин як соати мо пай ҳам набурдем ки аллакай ба охир расид бисёр зуд гузашт ман фикр кардам 10 дақиқа суҳбат кардем бале бисёр суҳбати ҷолиб буд ташаккури зиёд ба шумо низ ташаккур як соат гуфти шумо хеле зуд гузашт манам эҳсос накардам ҳатто бидуни тарона мо танҳо суҳбат доштем мехостам ташаккур гӯям барои шумо пеш аз ҳама барои вақт ҷудо карда хоби худро вайрон карда ва ин қадар баландиҳо баромада омадед барои вақтатон
ташаккури зиёд аз номи кормандони ҳайати эҷоди радиои ҳамсадо. барои шумо дар зиндагӣ пеш аз ҳама саломатӣ мехоҳем, саодати зиндагӣ мехоҳем. бигзор ҳамеша дастболо бошед, ҳамеша муваффақ бошед дар касбу кори худ, ҳамеша дар зиндагӣ саломату хушбахт бошед. хуш омадед ва таманниёти шумо ба онҳое ки моро тариқи радио гӯш карда истоданд ва тариқи албатта ютуби ҳамсадо тамошо мекунанд. барои тамошобинон, барои шунавандагони радиои ҳамсадо хонеро дорам ки ҳамеша хушҳол бошанд. он корҳое ки ба нақша гирифтед ҳамаш амалӣ шавад. зиндагӣ бо орзу, бо меҳнат, бо пешрафтан фикр мекунам ки ранги дигар мегирад. барои ҳама саломатӣ ва боз ҳам саломатӣ. ташаккури зиёд, хуш омадед бори дигар. сипос барои шумо Зарнигор, барои чунин барномаи хуб. Ман бисёр лаззат бурдам, бисёр саволои хуб буд, бисёр суҳбати хуб кардем. Ташаккур барои ҳаматон. сипос, хуш омадед бори дигар. азизони дил, ана ҳамин ҷо фурсати барои барномаи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад. ёдовар мешавам ки давоми ин вақт бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам, ва меҳмони имрӯзаи барномаи бетанаффус, санъаткори муваффақ, соҳибкори ҷавон, шоумени шинохта, чеҳраи ширкати алоқаи мобилии Анор, Муборис Усмонов. бо ҳамаи шумо то пагоҳи дигар хайру хуш мекунем. ҳамеша бо мо дар амони худо бошед азизон. хайр. бетанаффус бо Зарнигори Рустам.